ҳукми суд ба даъвои Моҳихубон Тилавова сокини деҳаи Афардии Фархор нуқта гузошт. Бег Аҳмад Назаров, ки ӯро сари замини пахта латукуб карда буд, бо 1 солу 8 моҳи корҳои ислоҳӣ ҷазо гирифт. ӯ ҳамчунин бояд 25% маошашро ба давлат супорад. тарафи даъвогар аз ин ҳукм на пурра розист ва на пурра норозӣ. бо айболои мо шикоят кард, мо розӣ нестем. хай раҳмат ба прокуратураи генералӣ, раҳмат ба прокуратураи вилояти Хатлон. суди Фархорам ёрдам кард, хай дастгирӣ карда. хай олиям ки мо розӣ нестем, барои ки ӯ ай чи худаш минадора, дара рӯ фарзандои мара мақсад бадбинӣ мекуна. ҷанҷоли ду ҳамсоя 1 соли пеш сари даромадани гов ба замини пахта иттифоқ афтод. он вақт Бег Аҳмад Назаров Моҳихубон Тилавованро латукуб кард. хонаводаи Тилавова лаҳзаи латукубро ба навор гирифта ба милиса шикоят бурданд. он сол додгоҳи Фархор Бег Аҳмад Назаровро 476 сомонӣ ҷарима баст. ин ҳукм Моҳихубон Тилавованро қонеъ накард ва аз болои он шикоят бурд. радиои Озодӣ он сол аз ин қазия гузориш дод. хонаводаи Тилавова эътироф кард ки гузориши Озодӣ ба ин қазия таъсир расонид. раиси ноҳияи занон омадан, ай минтақаи ноҳияи Фархор одам омад файрод кардан, ай адел омадан, хай ҳама омадан, ми мақомота омадан, паси айми радиои Озод омадан, хеле одам омад ки мо дарак надорем, чӣ надорем, гуфта мо нав дар радиои Озод дидем, чӣ кардем, гуфта омадан, хеле одамо омадан. аммо ҳукми навсодиршуда норозигии Бег Аҳмад Назаров тарафи дигари баҳсро ба бор овард. ӯ аз болои ҳукми суди Фархор ба зинаи болои додгоҳ шикоят бурдааст. Бег Аҳмад Назаров мегӯяд ки ӯ дар вақташ ҷазояшро гирифта буд ва ҳукми нав ноодилона аст. Назаров ва ҳимоятгари ӯ ба зангҳои мо посух надоданд. аммо Моҳихубон Тилавова мегӯяд шикояти Бег Аҳмад Назаров асос надорад, зеро ҳукми аввала ноодилона буд ва дуввумӣ бо таҳқиқи пурраи далелҳо. хонаводаи Тилавова мегӯяд ки то охир дар ин баҳс истодагарӣ хоҳанд кард то ҳукм бетағйир монанда шавад. маҳмуҷон Раҳматзода, Озодӣ, деҳаи Афардии ноҳияи Фархор.